ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама кас асозен хубен. ирӯз 1 сентябри соли 2023 дар имрӯза навори якчандта техникаҳоро абзор кардем барои шумо тамошо кунен. ҳастаи камазо, 2 дона портер дорем, Hyundai Starex, Mercedes-ҳо ҳастанд, крано дорем, хоб фурӯ ҳастанд, тракторҳо, комбайнҳо ва дигар техникаҳо. тамошо кунен, маъқул шава занг зада дар ҳамон соҳибошон рафта харидор кунем. бачаҳои азиз, хона ва замини квартира, техника, аппарати, мошини компаниё дошта бошен, равон шин дар ҳамин ватсап мо рекламаш мекунем. шумо дар ҳамон канало фурӯхта метавонед. бачаҳои азиз, дар ҳамин навбори мо лайка монен, ҳамин як дона лайки бепула, подписатсия кунем, подписатсия. дар комментария нависем ба шумо аз кадом марка ҳамин техникаҳо зиёдтар лозиме, мо ҳамонро ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем дар видеои байнда. бачаҳои азиз, ҳама каса адуши тамошо кунен, навора нагзаронен. беҳтарин техникаҳо мо фикр мекунем ба ҳамаи шумо маъқул мешава. навора нагзаронен. ба ҳамаи шумо тамошои ба фароғат мо бошем эълони имрӯза сар мекунем. ба азур тамошо кунем. бачаҳои азиз, якум эълони имрӯза трактор МТЗ 82 дӯстони азиз, истеҳсоли Беларусия. рақамошро дар ҳаминҷа мемонем. барои тамос айни ҳоли трактор дар бохтари Қурғонтепа, нархаш 88,000 сомонӣ. хоб 4 балони 80% дора. хай састаяниш тенҷи бадай, мода бисёр таърифаш кардан. МТЗ 82 4 балони тенҷи бад, статер аккумулятораш навай пачкай. касе мехара, мисол бо ягонса муомила мекуне. бачаҳои азиз, шумо харидори трактор бошен, ҳамин рақамода занг занен, рафта трактор харидорӣ кунед. мода таъриф кардан, ҳолаташ хубаи 88,000 сомонӣ дар Қурғонтепа. беҳтарин тракторай тамоми корбори хоҷагира мекуна, мега нави пачкай. хоб занг зада рафта харидор кунед. дуюм эълон бачаҳои азиз, Mercedes Benz Sprinter равон кардан дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 145,000 сомонӣ. ҳолати Mercedes беҳад хубай, як галас дилник дора, сӯзишвориш дизелай. мақсад ки мегирем барои такси, мисол мегирем душанбе кӯлоб мезанем, ленобод душанбе мезанем, беҳад удобнай. даруни шаҳрдан мега такси бизанем, агар беҳтаринай. закас мегири любой ҷо. балонош пачка, моторш пачка, хадавоиш тенҷи бадай. дарунаш сиденлиёш ҳам хушрӯи фасонай. ҳама тарафа қонун қоида ки аге мега марамат кунем, биен бигирен. бачаҳо, ами гапои мода эътибор натем бисёр. мисол мо бояд як чи ним чи бигем, айрӯи ами хондагиам гуфтагиам бародармон. шумо суратҳоша нигоҳ кунен, хоб састаиноша хай мегем, ба хитон занг занем, бо маълумот гирен. комбайн 303. ба ҳамаи шумо бачаҳо 5 сония вақт барои лайк ва подписатсия кардан. айни ҳол дар Зафаробод бо нархи 105,000 сомонӣ комбайн барои хоҷагии деҳқонӣ, гандум медаравӣ, шала медаравӣ, хоб ҷав медаравӣ ва дигар корбори қишлоқа хушроак мекунӣ. комбайни фасон ҳолаташ хуб гуфтан, дар ҳолати корӣ мебошад, ягон камбудӣ надора. ай пеш биё бо савдо мекунем. илтимос беҳуда занг назанен. касоне ки харидори конкрет ҳастен, мега биё ай пеш бинен, муомила мекунем, беҳуда занг назанен. бародаро, ҳами комбайна барои шумо тавсия метавем, мода равон кардан, занг зада рафта харидор кунед. эълони чорум, бортавои газел дар ноҳияи Файзобод бо нархи 55,000 сомонӣ. солаш 2006. рақамои дар рӯи экранай ватсап доранд. газелхаро марамат барои шумо мондем. 4 балони 80%, моторшам 406. хушрӯ мекаша, документ дора, биен санҷида бигирен мега. кузовшам тахтаҳои пусидагӣ надора. хулоса ки созай қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархаш 56,000 сомонӣ. газ бензин кор мекунад. коробкаш механика. бортавои дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кузоваш чуқури хушрӯай, кушоди фасон. агар бихарӣ, мисол пушаймон намешавӣ, мега ами техникаи хидм истифода бурдастамаш.
техникаи панҷум бачаҳои азиз, трактор Т28 равон кардан ки ҳолати трактор хубай, мақсад камтар расход кардагиян. хоб краскаш кардан, якҷо дуҷоша ремонт кардагиян дар бохтари Қурғонтепа. сумшон дар кор шид 20,000 сомонида мефурӯшанаш. солаш 1990 солай. солаш 90 капитални ремонт шудагиай, срочно мефурӯшемаш. хоб дӯстон, дар ҳамин рақамҳои 917 54 1886 1888 занг занен хитон оиди трактор ҳамин соҳибашда занг зада аз номи канали мо гап занен, иншоалло ягон сум боз скидка мекунам. касоне ки дар хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёдтар кор мекунен, хай трактори 20,000 воқа сумам нестем, ман фикр мекунам барои хоҷагидорон. боз як дона трактор равон кардан, трактор МТЗ 82. инам истеҳсолоти Беларусия гуфтан дар Қурғонтепа. бача ирӯз подписчикои қирғанимон хеле хирсан мешаванда, тракторо фақат дар қирғананд. нархаш 77,000 сомонӣ МТЗ. ҳолаташ хубай, 4 баллони 100%, документаш қонуну қоидаш кагиян. хоб мотораш зурай, ҳама тарафа мошина хай дидестен чихел гил кориш кардагиян. баллоношам нав. хулоса ки ман фикр мекунам то ҷое ки мо дар маълумот додан ҳолаташ хубай гуфтан. ака мо ҳам инора айпеш дидагӣ нестем. суратҳоша мемонем шумо айрӯи сурат. баъд хулоса да биен дар соҳибаш занг занен, рафта харидорӣ кунем. бародари азиз, мо да маълумот равон карда, мо шумо да мехонем. хоб элёни навбатӣ, экскаватор харо марамат барои шумо дар Хуҷанд бо нархи 55,000 сомонӣ. мо да навистан соҳиби ҳамин экскаватор ки корбори ҳамо чиқр меканӣ, замин меканӣ, хок мекашӣ, хоб раҳ ҳавор мекунӣ, хоб аз як ҷо ба як камаз хок бор мекунӣ, беҳад мисол созай мега корбора мекунем фақат ҳамин қатӣ. дар ҳолати хубай беҳтарина мега мефурӯшемеш. срочно сундаркорай марамат кунед, занг занен. экскаватор харо 55,000 сомонӣ. экскаватора харидӣ бо камаз дар кор мешавад. шеринар солаш 1984 дар Исфара мера ай Хуҷанд экскаватора мехарӣ, баъд Исфара мерай камазша мегирӣ бачаёча бо нархи 80,000 сомонӣ. камаз дар ҳолати хуб қарор дорад, баллонош тенҷи бадай, моторош хуб дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. илтимос беҳуда занг назанед, дар як проблемаи оилаӣ задагием, бояд срочно бифурӯшем. бародари азиз, нигоҳ кунед камаза чихел састаяй. дар сурат ҳамиқа маълумай, ина масъалаи моторош дили ҷигари ҳами камаз, ина капотша бинен, хай ҳам хеле ҳолат дай. кузовшан гуфтан безеб нестай, мисол хеле хока дар ҳамо кузовш бор кунӣ меғинҷа. хулоса элёни навбатӣ, дизелни мотоблоки саларкагӣ дар Душанбе бо нархи 18,500 сомонӣ. дар аз фирмаи Завр мега истеҳсол шудагиай. хоб мода чӣ қайд кардан, ҳолаташ хубай, навай, гарантияш качес вашқатияй, падзакасай, доставкааш дар Душанбе ройгонай, сифати аъло, марамат кунен бигирен гуфтагиай. 18,500 сомонӣ. хоб дар Душанбе. хоб бачаҳо нигоҳ кунед, ака и мотоблок падзакас будай. касе ки мехара мега дар любой ҷо доставка дорем, тарафҳои Душанбе боша мега бесплатне доставкаш. хай касе ки хоҳиши харидори ҳамхелиро дорен, аз мо баҳри шумо як реклама буд мондем, аз шумо дастгирӣ шава, беҳтарин мешава. мегзарем ба эълони дигари, Hyundai Porter D. хоб дар Ҳисор бо нархи 90,000 сомонӣ. мо да қайд кардан, салом бародарои азиз, ҳама каса хубен, тинҷен, мошин вагонай, дар ҳамин ҳолатай, ҳамин хел састаяни ай вагон фурӯвардагӣ мега. 4 баллони 6 баллони нав гуфтан, аккумулятор нав. хоб налогша додагӣ, мошин 100% биен айпеш бинен.
برای خوککشی و آرد گندم گومولا خشلاق میکشید میگیریم بچه عزیز. کاربر قشلاق میکنه، تخته میکشی، شفیر میکشی. این طرف کار شما مرامت کنین، زنگ زنین امی صاحب امی پورتر 963 63 67 رقمش از نام کانال ما یگان سم سکتگاتون میکنه. اعلان نوبتی بورتوای گروزوویک مقصد زیل روان کردن سالش 1989 سال در دوشنبه با نرخ 35000 سومانی. رقمش در روی اکران زنگ زده رفته خریداری کنین. مدا قید کردن السلام علیکم برادرای عزیز، زیل بورتوای در حالتی خوب قرار دارد. خب رستوران اوسیلیت کردگی کوزوف همش جس شویرلک کتی. خب اینجا با چی نیست دیگه، مدا با معامله داره. خریداری کنکرت زنگ زنه میگه. تمامی زبچستوش هم داریم. نمره صاحب ماشین همی روی اکران ده 782 82 20 زنگ زنین. خب ماشین نوبتی باز یک دونه خوندای استرکس روان کردند در حصار با نرخی 28000 سومانی. نرخش 28000 سومان بوده سای. سلام علیکم، سستانش سازای کراسکا نو سالن تازه ماشین автомат فراش مکانیکای میگه. خب اکومولاتور نو 4 بالون ساز دیزل توربو همه خیلی قید کردن. خیلی که ما در نویسن دوستان عزیز همراه ما شما در مثال خواندیم. سستانی استرکس دسین در کدام حالت های هم خیلی بالون هم خیلی کراسکا خیلی دلنیوش سرعت بیشتر روان کردگی نیستن. نرخش 28000 سومانی. کسی میخرد در این سوره رفته استرکس خریداری کنین، تاکسی میزنین. برای تاکسی زدن به حد خوبه خلاصه تا 12 نفره میگیره. خب اعلان نوبتی بورتوای گروزوویک سالش 2008 در خوجند. خب در کوزوفش دو دانه چی داره، مثال بودکچه داره، دو تا پیوست کردگیان. رولی فورا را ما فکر میکنیم که فورا ایده. خلاصه دف 105 406 2008 دسته. نرخش 390000 سومانی در خوجند. ماشین نو اومد میگه. بالونش 70-80 فویزه. اد بلو کار میکنه. اکمو کارمون بایی فورا غلطی دیدگی نیسته. اد بلوش چی باشه خدا میدونه. خواهم فورا خراختو میدونین. خلادینیک کانسنر سستیانیک کانسنر میگه بو. ماشین در حالت عالی قرار دارد. همه خیل سستیانش های مثال دیدستین درونی ماشین چه خیل کجای خشوای کراسکش نوای همه طرفه قانون قویده کردگن. میفروشه میگه با نرخ 390000 سومانی. باز یک دونه خوندای پارت روان کردن سالش 2010 دوستان عزیز. خب 90000 سومانی پورتر واگونای پانلی فسان کردگی همه طرفه یگان را از خود نداره. فقط میگیری ای پشت کاربری زندگی میشه. و بردارا کسانی که اینا پورتر خر هستن باز یک روان کردن. این همی سستانی سالش 2010. شما هم خانه و زمین کوارتیر و تکنیکا و اپارات و ماشین داشته باشین در این رقم های 931 07 99 97 روانش کنین. در 3 کانال لازم باشه. در تیک تاک اینستاگرام رکلامش میکنیم. شما در فروخته میتیم باشه عزیز. خداوند همه تا نگاه هم باشه. در این اکران ماشینی برو میسای هم در دروین بهترین کانال نمونای تماشا کنین. باقی در امان خدا.